ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, обод ва сарбаланд бошед. хитоби ман ба нами фирӯзаи бренду байнаи ҳоҷӣ банк мегӯянд. аки фақат номи дини исломам аями кунтео пиштами кунтео номи дини исломам пас мешавад. хитоби ман ба ҳамаи арди шумо то кадом вақта миллати тоҷика пас мезанед? шумо ҳаромиҳо то кадом вақта ҳам хеле видеои ҳароми кунтагитон кати дар пеши дига миллатҳо мора обрӯи миллата мегирем пас мезанед. алло шуморо лаънат кунад. дар каналотон қариб 100-200 ҳазор подписчик доред. ҳамун 100-200 ҳазор ҳамаш кунте бошанд ё не? ман ҳамиш дайрон мешавам. чӣ дар вақте ки як одам як кори нормалӣ мекунад, видеои нормалӣ мекунад, подписатсия намекунед. ана вақте ина ки кунтеҳо да медонед подписатсия мекунед. хуни шумо уже кунте шудагия. ҳама одамое ки дар ҳами ҳоҷи банк инаи фирӯзаи ҳаром бо дига ҳаромҳо шуда подписатсия шудагин, шумо ҳамат кунте бошед ё ки нимат кунтед ё ки 90% кунтед. ку ҳамина дар комментария нависед ки чанд фоизат кунтед. алло ҳаматон нигаҳбон шумо буд ва сарбаланд бошед. ин ҳоҷӣ мегӯянд ҳоҷи банк, ира алло лаънат карда байнаи фирӯзаи бренд. ҳар дид ку алло лаънат кунад шуморо. шумо ҳаромиҳо об рӯи миллата мерезонед дар пеши дига миллатҳо. рӯи очаҳотон сиёҳ шавад, ба падаротон налат. фаҳмидед?